модар фаришта буд, фақат болу пар надошт. шояд ки дошт болу пар, вале хабар надошт. Ассалому алайкум дӯстони азиз, бо якҷоягӣ ҳамроҳи ширкати Барори Кор ва Яндекс имрӯз тасмим гирифтем ки як иқдоми неки баргузор кунем барои модарон ки имрӯз рӯзи ҷашни онҳо мебошад. Хостем каме ҳам бошад дилошона шод гардонем. бо мо бошем бародаро, видеоро то охирша тамошо кунем. این مادرها مبارک باشد. ва бародарои азиз, имрӯза видеои мо амиқа буд. Шумо ҳозир чизеро ки дидем ки мо дар як вақти кӯтоҳ маслиҳат карда кӯшиш кардем ки ҳам чизамо воспет кунем ва шукронаи Худой тонистем ки имрӯз якчанд нафара хушҳол кунем. ва бародаро, интизор шавем, ҳамкории мо бо Барори Кор ва Яндекс давом дорад. И охирон видео нест, и ҳоли саҳаршавӣ аст.
худо хоҳад дар рӯзҳои наздик мо ҳамто видеои хурдтарки хушҳол мекунем бо дигар нафарора барои шумо сюрприз мешавад он бибинед. Ҳазор раҳмат барои барори кор, раҳмат ба Яндекс. Ай ҳаматон миннатдорум. Лайк намешара кунед, тасвир кунед. Ан ҳамчунин видеоро мехосам. Хай, даром. Марам гап дорум, мен нависа документам. Медонам яхе да даже ҳастам акентер. Ҷуръати рӯбарум, бурои рӯбарум. Гапоера менависе багенеш дарум. Мо дедо мода намезе ба корои нито. Аз ҳабдан раски зарижат ҳай пистолето. Ассалому алайкум бародароз, шумо қарор доред дар канали Барори Кор. Ман чӣ хеле ки шуморо гуфта будам соли 2024 ман бисёр навигарӣ мекунам. Ин мошинчаро дисти таксопарки Барори Кор ҳама вақт дар фикри курьерошам ҳаста бачако. Ин мошина диден? Беғаз ин мошин бо 36 та дига призай, ҳамагӣ 37 та призай. Главни приз матисчай. Ту дар дига паркҳо калеса бошӣ, меояд таксопарки Барори Кор кор мекунӣ, ҳамагӣ 100 заказ мебарӣ, ту иштирокчӣ конкурсӣ бепули мо мешӣ. Бо бародаро гӯш куненда, дар кадом шаҳри бошӣ набошӣ фарқе нест. Агар ту дар дигар шаҳр бошӣ, ин мошинчака биридӣ, мебиёи мошинчакта мегирӣ ва мезанӣ мерӣ. Бародаро хеле фурсата, шумо айдаст натен. Серавно парки Барори Кор бовар кунен, условиёш ай дигар паркҳора 100% фарқ мекунам. Ва прикин ту тоҷики занг мезанӣ, диспетчерои мо ҳам тоҷикан, мебардорам қайтон ба забони ширини модарӣ хумон гап мезанам. Ҳамеш уже бовар кунем бачако басай. Барои ҳамин фурсат айдаст нате, биё бародар дар таксопарки Барори Кор корки бо беғарзаӣ бо бисёр призвай мекунем. Конкурсҳои бесплатна между курьерову таксисо мезгаронем. Ман рафтем.